ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, имрӯз дар шаҳри Душанбе дар назди ҳамон табақи Суманаке ки дар ҳақиқат омади фасли баҳорро намоён мекунад, нишон медиҳад. Мо сипосгузорем ва худоро шукр ки ҳама тинҷиву оромиву сабзу хуррам аст. Видеода лайк ва подписка кунед, биёед бо ҳам тамошо мекунем. Hammaton assalomu alaykum. Табақи Суманак беҳтарин омадагиай. Дар ҳақиқат зебо. бародарои азиз, айни ҳол дар маркази шаҳри Душанбе қарор дорем ки дар ин ҷо чӣ хеле мебинед табақи Суманак беҳад як нишонаи хуб аст. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.